қаҳрамони барномаи имрӯзаамон Саидҷон Раҳимов хонандаи синфи 11-уми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 7-уми ноҳияи Рӯдакӣ мебошад. Чун Саидҷон дар оилаи санъаткор ба дунё омадаву ба воя расидааст, аз хурдӣ ба суханрониву ҳаҷвнигорӣ шавқи зиёд дошт. ҳар боре баромади бобояш Қодир Раҳимовро дар саҳнаи ҳунар медид, дарҳол аз ҷой хеста сухану ҳаракатҳои боборо такрор мекард ва аллакай аз ҳамон солҳо меҳри санъат дар қалбаш лона гузошта буд. ҷашнҳои Наврӯз, Ваҳдат, Истиқлол ҳамҷур ҳамон кори режиссёрӣ мекардам. ин ҳам мерафт. Саршавии ҳамин ваяш кори ҳамин эҷодиш ба фикрам аз ҳамин кор дида ва шавқ пайдо кард. аз хурдӣ ҳамин дар соҳаи санъат хела шавқи зиёд дошт. ҳар боре ба район тамошо мебаромадем, бобояш дар вақти кори чорабиниҳои Наврӯзу Истиқлолият дар ҳамун чорабиниҳо рафта пеш бобояш иштирок мекард. хеле хурд буд, дар байни санъаткоро мемонд, мешинондашон. аз ҳамон вақт ҳамин оҳиста оҳиста шукри худо ба ҳамин соҳаи санъат қадам гузошт. рости вақте хурд будам ана ҳамон корнамоии бобоямро медидам дар қасри фарҳанги ноҳия, манам орзу мекардам, бисёр хушҳол мешудам, фикр мекардам, хаёл мекардам, ки шояд манам метавониста бошам ба ҳамин касби бобоямро гирифта. ва бори аввал то синфи чорӣ ман на дар мактаб рол бозӣ кардам, на дар ягон саҳна. ва синфи 5 будам. аз ҳамон лаҳза ман аллакай оҳиста аввалин бор ба саҳнаи мактаб баромадам. баъд оҳиста ҳамон шавқу рағбатам зиёд гардида ҳамин соҳа. баъд бисёртар дар ҳамин чорабиниҳое ки вақте мешуд, бобоям маро аввалан дар нақшҳои бесухан маро бисёртар мемонданд. Саидҷон ҳам ровӣ асту ҳам ҳаҷвнигор ва дар сароидани суруд низ худро камубеш санҷидааст. ҳарчанд ҳоло нав ба майдони беканори санъат қадам мегузорад, аммо аллакай миёни ҳамсолону ҳаммактабиёнаш мақоми махсусро соҳиб аст. ва албатта яке аз сабабҳои муваффақиятҳояш боз ҳам тарбияи дуруст дар оила ва муҳити созгори хонавода мебошад. баъд як наврӯзида ҳамин уштулбача ман гуфт ки ҳамина банда ёбтед бобо, хай ҳамина вай кардем. ҳам майдаҳак кӯдакам буд, бозӣ кард ҳамисда. оҳиста оҳиста шавқ пайдо кард. дигар ҳамин ман саҳатаму беморам омода ҳамин вай мекофт. ман як чӣ ёфтем, як ҳикоя ёфтам, як монолог ёфтам, як ҳамин ман пешванда мехонд. ана ман мисқиша чихел кунам. оҳиста оҳиста аллакай худаш фаҳмишаш хело нисбатан ба ҳамин санъат дил дод, хело нақш шуд. аввал аз нақшҳои бесухан оғоз кардам, баъдан ба саҳна мондан, ролҳои сухандор мақсад ба монанди театр кардан. баъд оҳиста оҳиста бо ҳамроҳи ҳамон амакиам ба саҳна баромадем. меомад ки ман ин ҷашни Истиқлолай чӣ кор кард. Истиқлол маъношро мефаҳмӣ? ҳамин ки фаҳмӣ ба тандурустию ваҳдату ҳамин тамоми фаҳмиши ки ҳозир дорӣ, ина ба шеъру шоирию ҳикояю тарбиявии чизои вай кун, аёд кун. ҳамин худаш туя пешкорота мекушовад. ҳар нафар вақте ҷодаеро интихоб мекунад, мекушад нозукиҳои онро аз соҳибкасбе омӯзад. барои Саидҷон устоди аввалин бобояш мебошад. дар ҳар кор аз ӯ маслиҳат мепурсаду дуо мегирад. падараш низ кӯшиш мекунад Саидҷонро дар ин пайроҳаи интихоб намудааш дастгирӣ кунад. Саидҷон тамоми ровигиам беҳтарин аст. дар соҳаи ҳаҷам, суруди ҳаҷвиам беҳтарин аст. вақте ки як сурудро мусиқӣ мегузорад,
дар бораи ватан боша, дар бораи сайёҳ боша, омада бо ман маслиҳат мепурсад, ҷои камбудӣ ислоҳ карда мефаҳмонам. боз омада аз бобояш маслиҳат мепурсад. ҳаминро бисёртар ману бобояш камбудиҳое ки дорад ислоҳ карда ба корҳояш пешрафт дорад. уштур ба чаман дар баландие, ек чашмони уштур ойна бандие. уштур ба чаман дар баландие, ек чашмони уштур ойна бандие. ай хоре канди боре кандия, е калаи уштур кала кандия. уштур ба чаман дар баландие, калаи уштур кала кандие. уштур ба чаман дар баландие, калаи уштур кала кандие. ай хоре канди боре канди кала кандия, е гӯшҳои уштур сихча бандия. уштур ба чаман дар баландие, гӯшҳои уштур сихча бандие. уштур ба чаман дар баландие, гӯшҳои уштур сихча бандие. ай хоре канди боре канди кала канди сихча бандия, е чашмони уштур ойна бандия. уштур ба чаман дар баландие, чашмони уштур ойна бандие. уштур ба чаман дар баландие, чашмони уштур ойна бандие. ай хоре канди боре канди кала канди сихча банди ойна бандия, е бини уштур фиш фишандия. уштур ба чаман дар баландие, бини уштур фиш фишандие. уштур ба чаман дар баландие, бини уштур фиш фишандие. ай хоре канди боре канди кала канди сихча банди ойна банди фиш фишандия, е гардани уштур кач куландия. уштур ба чаман дар баландие, гардани уштур кач куландие. уштур ба чаман дар баландие, гардани уштур кач куландие. ай хоре канди боре канди кала канди сихча банди ойна банди фиш фишанди кач куландия, е менаки уштур тахта бандия. уштур ба чаман дар баландие, менаки уштур тахта бандие. уштур ба чаман дар баландие, менаки уштур тахта бандие. имрӯз барои сайқал додани ҳунари наврасони соҳиби истеъдод маҳфилу озмунҳои зиёде барпо мегарданд. саидҷон низ мекӯшад аз чунин чорабиниҳо бехабар набошад. ин аст ки вақте тариқи телевизиони Баҳористон озмуни саҳнаи ҳунар эълон гардид, ӯ дарҳол худро дар он номнавис кард ва сазовори ҷои намоён гашт. аз чарбгоҳҳои дурдаст ҷамъ оварда бо хӯрокҳои серғизо таъмин мекунем. метавонам ки донишҷӯёне ки дар курсҳои чорум таҳсил мекунанд, дипломҳояшонро ба дасташон дода, аз ташхиси тиббӣ ветеринарӣ гузаронида, аз байнашон касалиҳояшонро ҷудо карда ба қассобхонаҳо месупорем. вақте дар мактаби мусиқӣ ба номи Мухтор Аршафии ноҳияи Рӯдакӣ таҳсил мекардам, дар ан ҳамин вай оинаи нилгун тамошо кардам, озмуни саҳнаи ҳунар шуд аз шабакаи Баҳористон. рафта ба муаллима гуфтам, муаллимаҷон, ҳамин саҳнаи ҳунар озмун аст, равем, хай шояд муваффақият насиб бо мешавад. 3-4 ҳамон шогирдои муаллимаро гирифтем, муаллима Шарипова мегуфтанд, гирифта омада, баъд муаллимаро бисёр илтиҷо кардем, омадан ҳамроҳимон дастгирӣ кардан. омада баъд Аслам Ёдгоров режиссёри ҳамин телевизион буданд. онҳо истодан устодо буданд онҷо. аввалан Шӯҳрат Раҳматуллоев буданд, моро ҳунари моро нигаристанд. Шӯҳрат Аслам Ёдгоров буданд он кас дар ҳамонҷа. баъд бо навбат дар омадан ҳамон чӣ истеъдод доштам, ман пешкаши ҳамон журиён гардонидам ва баъдан дуюм давр шуд ки дуюм сеюм дар аллакай Убайдулло Раҷаб моро ҳунари моро Убайдулло Раҷаб санҷиданд ва дар он ҷо ман бисёр бо тайёрӣ ҷиддӣ омадам ва ба Убайдулло Раҷаб якта ҳамон тезгӯяке гуфтам ки устод хело аз ҳунари ман дида гуфтанд ҳунари хуб дорӣ. озмунҳою дар баромадҳое ки ҳамин телевизиони кӯдакон
برآمد میکرد ایجا با بسیارترگی شوقش پیدا شد. خیلی منم با میگفتم نغزای شروعی همین فقط همون راهبرای رئیسیورا انا همون راهبری که توی راهبری میکنه این کار این خیلی همه گوش کردن در کار. با خودت هم استاد که شدی همین راهبری که اوایل آموختی چه راهبری که تو هم باقی این همچون درس میشد با تو هم یک کس دیگر تعلیم میدی. تو برای غالب شدن و چی شدن حرکت نکن. تو برای خودت که همین ایجادیاتت بای شود. مرکزی که همین کامپیوتری که سرت همین درونت وجودت پر از شعر و سرود کن. از حکایه کن. انا بعد به استاد نه. 3 سالی سیاهی شما داره نگاهی همسالی رشد دهات اصل برین شد حیات 3 سالی سیاهی شما داره نگاهی همسالی رشد دهات اصل برین شد حیات اصل برین شد حیات ده مکانی زیبا با هم میریم تماشا ده مکانی زیبا با هم میریم تماشا جمع کنیم دوستاره آباد کنیم دهره جمع کنیم دوستاره آباد کنیم دهره 3 سالی سیاهی شما داره نگاهی همسالی رشد دهات اصل برین شد حیات اصل برین شد حیات برو ببین هوا را میباره نه میباره برو ببین هوا را میباره نه میباره خدا به مثل بارا سیاه بارد از آسمان خدا به مثل بارا سیاه بارد از آسمان 3 سالی سیاهی شما داره نگاهی همسالی رشد دهات اصل برین شد حیات 3 سالی سیاهی شما داره نگاهی همسالی رشد دهات اصل برین شد حیات اصل برین شد حیات اکا лекი და фарзонамет иштирок дар озмуни телевизионии саҳнаи ҳунар дар ҳаёти саидҷон саҳифаи наверо боз намуд. ҳунарнамоии ӯ диққати киносозонро ба худ ҷалб намуду ӯро барои нақшофарӣ дар филм даъват карданд. ҷони мани дардаму дармони мани модари ҷон беҳтар аз ҷон. устод шоди солеҳ маро ба театри ҷавонон ба номи маҳмудҷон воҳидов равон карда назди берди мингбоев театри амун бачагона будааст. рафта дар он ҷо ман вай шудем аъзо шудем бод аз рафти театр хабардор шудем. аз онам бисёр чизҳои хуб гирифтам ба худам бо устод кор мекардам. дар ҳамин ҳангом баъде ки тӯли 2 ҳафта рафтем аз тоҷикфилм кастинг рафтан устод берди мингбоев шогирди зиёде дошт ки онҳо чандин филмҳоеро нақш боиста буданд ва омадан гуфтанд мо кастинг дорем барои филмбардорӣ. ва он вақт ҳамон ман ки нав омада будам шогирдое ки бисёртар дар филм нақш офарида буданд онҳо равон карданд. ва баъд устод ҳама ки баромад гуфтам устод агар бошад як манам худамро санҷам як ҳунари худро шояд ки мегузарем. баъд рафтем дар тоҷикфилм фирдавс нинук режиссёр кастинг кард озмун эълон карданд ва рафтем ҳамон шогирдое ки буданд дар бисёр филмҳо нақш офариданд ҳаваё нагузаштанду ман гузаштам хушбахтона филм ба навор гирифтем ва филми мо бисёр давлатҳо рафт хушбахтона дар давлати чин ҷои аввалро ишғол намуд. боз нахобӣ медонисте ки падарат аз россия хат навиштааст ки модарат ҳамроҳаш аст кор мекунад ва ба зудӣ ҳам бармегардад. не акайтале ман дурӯғ гуфтам. падарам касалии рӯҳӣ дорад шояд ҳеҷ вақт сеҳат нашавад. модарам ҳам беному нишон моро гузошта рафт ва ҳамаи шумо инро хуб медонед. мо ба худамон набояд дурӯғ бигӯем.
саидҷон дар озмуну чорабиниҳои мактабию ноҳиявӣ низ иштироки фаъол дораду пайваста ҷойҳои намоёнро соҳиб мешавад. чанде пеш миёни хонандагони мактабҳои ноҳияи рӯдакӣ озмуни ровии беҳтарин гузаронида шуд. саидҷон дар ин озмун миёни хонандагони даҳҳо мактабҳои ноҳия сазовори ҷойи аввал гашт. дар синфи 11 бе таҳсил мекунад. вай бисёр писари шухтабиат буда ба дарсҳо фаъол мебошад. аз фани забон, адабиёт, таърих, биология бештар шавқу рағбати зиёд дорад. саидҷон бо ҳамсинфонаш муомилаи хуб дорад. дар чорабиниҳои фарҳангӣ муассиса ва берун аз муассиса фаъолона иштирок менамояд. ҳамин ҳамаи заҳматҳои саидҷон буд ки соли гузашта, яъне ки дар соли 2019 саидҷон дар ноҳия ҷойи аввал гирифт ва ин ифтихори мо омӯзгорон ва муассисаи мо буд. падару модари саидҷон бештар ба муассиса ҳамкорӣ доранд, заҳмату талош мебарзанд ки то фарзандашон дар оянда ҳунарманди хуб шавад. умед аст ки аз саидҷон ҳунарманди хуб мебарояд ва барои халқу ватани худ хизмат мекунад. дар чорабинӣ вақте ровии беҳтарин навбати ман омад, баромада шеър қироат кардам ва дар бораи асосгурӯҳи сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шеърҳо қироат кардем, суханҳо гуфтем ва аъзои ҳакамон ҳамин тарзи шеъргӯии маро ба назар гирифтан, шояд намедонам, ва ба ман ҷои аввалро насиби ман гардониданд ва дар он ҷо ман якта оинаи нилгум калон, якта телевизори калон бурд кардам. табиист ки ин муваффақияту пешравиҳои саидҷон боиси ифтихору фараҳмандии аҳли оила аст, вале бобояш доимо ба ӯ таъкид менамояд ки пайроҳаи интихоб намудааш пурпечитоб асту вайро омӯзишу заҳматҳои зиёд дар пеш аст. ӯ ба саидҷон маслиҳат медиҳад ки аз устодони касбӣ дарс гирифта танҳо барои ободии ватан кӯшиш намояд. агар чанд қиги дар давлат хизмат кунӣ ва роҳатиша дар пирӣ мебинӣ. ман даврати пирия аз рӯи давлат ронда истодам. дили соф кати ту дар давлат кор кунӣ, ин мувофиқатҳои худат хор намешӣ, дар оянда хор не, то рӯзе ки дар дунё ҳастӣ хор намешӣ. мувофиқатҳо аз саҳна мешавад, аз чорабиниҳои оммавӣ мешавад, аз иду маросимҳои давлатӣ мешавад ки ту обрӯ мегирӣ. ман ҳамин истиқлол мешаду, ваҳдат мешаву, наврӯз мешаву, ҳаминоя чизо тайёр кунем. иди модарон мешавад, дар ин иди 23 феврал мешавад. ин ҳамина бояд захира дошта бошӣ, ҳамина материал дошти, ягон ҷорави ҳичи бе ҳичи худат пешниҳод мекунӣ, интихоб мекунад, мешина, не гӯш мекунад. ман ин умед дорам ки як шахси фарҳангӣ хуб мешавад ба дастгирии устозо. албатта ҳеҷ ки аз пеши худ зинда шуд. баъди хатми мактаб дар донишгоҳи санъат ва мусиқии шаҳри Москав мехоҳам таҳсили худро давом диҳам, албатта бо дастгирии устодо. ва ман бисёр ҳозир талош варзида истодам ки аввалан дар донишгоҳҳои беҳтарин дохил шавам ва ҳамон донишамро такмил диҳам ва ҳунарманди асил шуда омадам ба ватан албатта хизмат кунам. мана хоҳарҷон ана гӯшт овардам. об бо чӣ баҳона меофтагисти? мо бошем ба ин навраси соҳибистеъдод дар ҷодаи интихоб намудааш барор хоста таманнои онро дорем ки орзуҳояш ҷомаи амал бипӯшанду номбардори ватану мамлакати хеш гардад. маро гӯш кунед. ҳамин таманнои ҳамсоя ҳозир меорад. монед як киноро соз тамошо кунам. чӣ таманнои ҳамсоя? ай ба намедоня то кай таманнои ҳамсоя барои мо хӯрок пазида меоранд? ту худ чӣ ҳунар дорӣ? ту худ чӣ ҳунар дорӣ? фақат ҳамин телевизор тамошо кардан, офтобпараст кардан? ба ҳунари ман кордор нашавед. хай мана хоҳарҷон, ах хоҳарда садқае, хоҳарҷон як хӯрок кун ки мо ҳам гӯем ки аз дасти хоҳарам хӯрок хӯрдам. ба ман боша ана тарабхо
بخورم نمیشد که با یک طرف خانه روید و خوراک خورده بیایید خوراک کن او مالش انا من میروم انا همین تلویزیونم از خدا انا همین کنارم از من رفتم اکا کجا میروی؟